президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат корхонаи истеҳсоли хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талантро ба истифода доданд. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талант аз ҷониби соҳибкор Муҳаммадӣ Қодирзода дар якҷоягӣ бо бародаронаш сохта шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 250 000 дона хишти пухтаро ташкил намуда, дар он 60 кас бо кор таъмин мешаванд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талант ягона корхонаи истеҳсоли хишт дар кишвар маҳсуб меёбад, ки бо болопӯши даврзананда таъмин аст ва ин имкон медиҳад, ки фаъолияти иншооти саноатӣ новобаста аз барфу борон дар 4 фасли сол ба роҳ монда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи корхонаи навро дар доираи татбиқи ҳадафи чороми стратегии ҳукумати кишвар барои афзоиши истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ, фарогирии сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва рушди саноат аз ҳисоби имкониятҳои табиӣ муҳим арзёбӣ карданд. ин технологияро аз ҷумҳурии Чин овардаем. ин технология аввалин технология дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ва татбиқи имтиёзҳо барои намояндагони бахши хусусӣ ҷиҳати ворид кардани таҷҳизоти муосире, ки дар як вақт чанд амалро иҷро мекунад, сабаб шудааст. аз ҷумла роботҳо ба фаъолияти мунтазам ва баланд шудани иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талант мусоидат мекунад. дар лоиҳаи мазкур мо зиёда аз 30 миллион сомонӣ сармоягузорӣ кардем бо шарикони рушди чинӣ ва дар давоми сохтмон технологияи нави муосирро ба ҷавонон мутахассисони маҳаллӣ омӯзондем. зиёда аз 50 мошин технологияу таҷҳизотҳо аз хориҷи кишвар ворид карда шуд. хати технологияи нави муосир ба истифода дода шудааст, ки на танҳо таъмини сифати аълои маҳсулоти ватанӣ ва рақобат дар бозори дохилӣ ва хориҷи кишварро метавонад ба мо фароҳам оварад, ки дар оянда барои содироти маҳсулоти ватанӣ бар ҳамсоя кишварҳо ва инчунин хати истеҳсолии мо ягона хати истеҳсолӣ дар ҷумҳурӣ мебошад дар истеҳсолоти хишти пухта, ки 3 намуди маҳсулотро метавонад истеҳсол кунад ва дар 4 фасли сол бо пуррагӣ метавонад таъмин кунад ба соҳибкорони ватанӣ ба маҳсулоти сохтмонӣ. ҳамчун соҳибкор миннатдории худро ба муҳтарам пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ҳамавақт ҳамаҷониба дастгирӣ барои соҳибкорони ватанӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. истифодаи 3 намуди ашёи хом, хоки сафед, гили сурх ва хокаи ангишт имкон медиҳад, ки маҳсулоти босифати ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ бо тамғаи эъло истеҳсол шавад. ҳудуди умумии корхонаи хишт 3 гектарро ташкил медиҳад. масоҳати камро фаро гирифтани ҳудуди корхона, иқтидори баланди хатҳои технологӣ ва сарфаи қувваи барқ аз бартариҳои дигари технологияи ин корхонаи нави саноатӣ маҳсуб меёбад. бо афзалият ба таҷрибаи муосир бунёди иншооти саноатӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чороми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар талаботи бозорро бо маҳсулоти босифати ватанӣ қонеъ мегардонад. барои таъмини эҳтиёҷи корхона аз чуқурии 190 метр об бароварда шудааст. ҳоло дар кишвар 160 корхонаи истеҳсолкунандаи хишти пухта мавҷуд аст. ҳамчун ронанда дар ин корхона кор ва фаъолият мекунам. мо ҷавонҳо хурсандем, ки чунин корхонаҳо бисёр шудааст ва мо ҷавонҳо соҳиби ҷои кор ҳастем. пеш аз ҳама ин як иқдоми муҳими саноатӣ дар доираи сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки ҳамеша ба рушди истеҳсолоти ватанӣ ва дастгирии соҳибкорон аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. мо ин корхонаро бо ҳадафи таъмини бозори дохилӣ бо хишти босифат ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд кардем. хушбахтона имрӯз он мавриди истифода қарор гирифт. ҳамзамон дар ҳамин рӯз ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бинои асосии корхона муаррифӣ гардид, ки он аз 2 ошёна ва таххона иборат мебошад. иншооти нав дар шафати роҳи дорои аҳамияти байналмилалии Душанбе Кулобхорух сохта шуда, дорои ҳуҷраҳои корӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва хобгоҳ аст, ки дар он 20 кас бо кор таъмин мешаванд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба коргарону мутахассисон ва масъулини дахлдори соҳа таъкид намуданд, ки корҳои сохтмонӣ ва таҷҳизонӣ бояд бо сифати баланд анҷом дода шавад.